Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинҳои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аз сарбардорон Opel Vectra аст ки соли бароишаш 1992 сола сӯдишуреш бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 6 литри простоя мегасоибшон, коробкаш механика, мошина ролати хуби техники қарор дорад. Мошин 4 та балонаи средни миёна 50%, 4 та дискаи худаш, магнитофон, салонша миёнаи содастай то моҳи феврал ҳуҷҷат дорад. Мошин дар ҳолати кори қарор дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Нархаш 11000 сомония ки бозам муомила ва савдо мекунем дар назди капоти мошин. Дӯстон, кадомтон агар мехарем марамат Vectra арзон аст, яъне ки хел нархҳои офтанхина, кадомтон агар харидори аниқ бошед марамат бо камтар дига муомила мекунем. Срочно сум дала курай хай мошина сасаш дар ҳолати миёнаи хубай 100% мега соҳибшон. ду та рақамоша я рақамошон да WhatsApp пайваст дорад. марамат маълумоти пураша аз соҳиби ҳамин мошухатон гирен. аз шумо хоҳиш мемонад фақат лайкотон мондан гиред, силкаи видеонавори моро дар имо WhatsApp то падиса кунед. шумо агар ҳамхали мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира хоҳем фурӯш да мондан, метавонед ки маълумоти қатъи суратош дар номери имо WhatsApp рӯй кунем. мо фурӯш да рекламада мемонем дар видеои оянда. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбардорон ВАЗ Нива аст ки соли бароишаш 2000 сола сӯдишуреш бензини хоилия мегад соҳибшон. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин 4 та балонаи миёна, 4 та балонаи 50%, салон тоза, магнитофон, раднои краскам хел сафед аст, дискаҳои худаш, яъне ки пӯшидагӣ надорад ки то ҷое ки маълумот додаги ҳастанд соҳибшон. мошин мегӯяд дар ҳолати кори қарор дорад 100%. айни ҳол мошин дар ноҳияи Ховалин қарор дорад. нархаш 17000 сомония ки бозам яъне ки савдо ва муомила мекунем. мошини дудара аст. дӯстон, хай бо хитон бинед, мошини савдо дудара аст, яъне ки муомилаш мегӯяд дар назди капоти мошин кадом мехарад, яъне ки арзон када метиҳем. марамат хай маълумоти пураша аз рақамо поён буда гиред. фақат шумо лайкотон намонед, силкаи видеонавори моро дар имо WhatsApp падиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбардорон Opel Vectra аст ки соли бароишаш 1993 сол аст. сӯдишуреш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш мега 1.6 модул аст. коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин мега мотор мега 100% мега Zafira аст, яъне ки 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та балонаи яъне ки миёна 60%, салонша мега тоза, аккумуляториш нав аст. мега мошин ягон расход надорад. мега магнитофон ҳамаи чизои радноиша номеро транзита. мошин 100% мега бе расхода мега соҳибшон хел маълумот додагӣ аст. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 14000 сомония ки кадоми мехарам мегӯяд биёяд дар пеши мошин мега бо хай ягон муомила мекунем. фақат одамони харидор. дӯстон, мошинча тоза аст. кадомтон агар харидор бошед марамат бештар маълумотша аз рақамо поён буда гиред. фақат одамони харидор беҳуда занг назара мега соҳибшон. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбардорон Mercedes-Benz C-класса ки свети сафедаш соли бароишаш 1996 сола. хоб сӯдишуреш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 8 литр мега соҳибшон. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега 4 та диска, 4 та балонаи 60%, салон тоза, раднои краска аз худаш, магнитофон, электропакет ҳамаш 100% мега срочно мега мефурӯшем. мошин дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи ВАХШ. нархаш 37000 сомония ки бо савдо ҳам мекунем мега дар назди капоти мошин. кадом мега налит чӣ мехарад мега арзонтар метиҳем мега. фақат одамони харидор бошанд. дӯстон, марамат мошинчаи сафед, мошинчаи хуб аст. метавонед ки дар рақамо поён буда занг занед, бо қайдтон муомила мекунам мега. фақат просто одамони харидор мега беҳуда илтимос карда ки мисол нороҳат накунанд барои ҳар саволошон чӣ маълумоте ки дар инҷа гуфтагӣ ҳастанд. бардори мисол хай кадомтон мехарем бо айхудчон як бора % фақат одамони харидор. марамат лайкотон намонед ва видеонавори моро падиса кунед. раҳмат барои дастгиритон.
мошини фуруши навбати сайбаҳдурон ваз 2106 молодёжин аст ки соли барои 1998 сол аст. хоб сӯзишвораш бензин мега газ ҳардаш кор мекунад мега 100% абиё мотораш як 6 литри простой аст. коробкаш механика мошина мега состояниш хуб ай. 4 та балонош мега пачка аст хадавой мега нав кадем яъне ҳуҷҷатҳои мошин мега то баъдаи соли нав мега то 03/2022 баъдаи соли нав мега яъне ки моҳҳои майда буд меша қариб 7-8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад мега ду дари пешаш мега яъне ки пул кати мега ҳуй мешавад. мошин мега салон тоза аст ҳамаш қоидави радной аз худаш радной краска. мошин мега беҳад ва тоза чанд қаши дасти як одам нагашдаги. бисёр ба дӯстон таъриф намекунем хайбо дига маълумот ша мегирем. мошин дар шаҳри Исфара аст нархаш 12500 сомон яъне ки кадоме ки наличи мехарад мега бозам яъне ки муомилаи тоҷикӣ мекунем мега муомилаи тоҷикӣ бардорӣ яъне ки савдо мешавад. рақамошон дар поёни видео дӯстон азиз кадомтон агар харидори аниқ бошед метавонед ки дар ҳамин рақамҳо муроҷиат карда маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин мошин гиред марама. мошини фуруши навбати сайбардор бояд тайга аст Opel Vectra аст ки свети сафедаш соли барои 1990 сола мега соҳиб шуд. хоб сӯзишвораш бензин газ ҳардаш кор мекунад абиё мотораш як 6 литри простой коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад мега не ки нагуфтиан чанд хаст хадавоя мега нав каде мега люк дорад электр яъне ки салоншам тоза мега магнитофон яъне ки балоншам як 60% мега маълумоташ ҳам хеле дӯстон азиз хай бохто аниқ када мегирен. мошин мега 100%. мошин дар ноҳияи аштай нархаш 16000 сомон ки кадоме ки мехарад мега муомила мекунад мега бисёр баъд не камтарак яъне ки муомилаша мошин мега тоза аст дар ҳолати корӣ аст. рақамошо дар поёни видео аст бардор кадомтон агар харидори аниқ бошед ки рафта то наминҷа ноҳияи ашт метавонед ки маълумот пурраша гирен ва мошина савдо када гирен фақат одамони харидор. шумо агар амхали мошини фурушӣ дошта бошед ки хона замин квартира мағоза чизе ки барои фурӯш барои реклама метавонед дар номери имо васаб рой кунед мо фурӯшда рекламада мемонем. мошини фуруши навбати аст бардорон Opel Astra G аст ки соли бароишаш 2004 сола мега соҳиб шуд. сӯзишвориш бензини холӣ аст абиё мотораш як 6 литра коробкаш механика аст ки мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор ки мошин состояни вагон ай. радной краска 4 та балони пачка 4 та яъне ки дискаҳои худош не ки дурунша сурат гирифтагӣ нест наметавонем ки камсанди электропакет дора надора иша хайхтон мебурзад. мошин мега беҳад ба тозаи состояни вагони ай. мошин дар территория Душанбе аст нархаш 40000 сомон мега яъне ки бо арзон ҳам мекунад мега соҳиб шуд 2004 сола ки 40000 сомон нархи арзон аст бардорон. кадомтон агар амхел Astra G хар бошад ина Astra G аспи тавра яъне ки состояни беҳтаринаш ҳамира муомила када гирем яъне ки баракат ми мошинча сози ба тофтеса. Astra G нара Astra G меган бардорон маълумат дига маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмуда гирем. фақат аз шумо хоҳиш мо ҳамин ки фақат лайкотона мондан гирем силкаи видеонавори моро падлиса кунед дар имо васаптон. ба шумо чӣ мошине ки дар кора албатта найсер мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мошини фуруши навбати аст бардорон бояд тайга аст ваз 2106 молодёжин аст ки радной краска аст состоянаш мега беҳтарин ай. хоб соли барои 1984 сол аст. сӯзишвориш бензини холӣ аст ки абиё мотораш як 4 литра мега соҳиб шуд. коробкаш механика аст мошина мега состоянаш беҳтарин ай. 4 та балонаи 60 4 та дискаи худаш салон тоза магнитофон дорад кор мекунад радной краска задаги пуштагиша ягон чӣ гуфтагӣ нест. багажам ҳамаҷӯр сатҳои запаскам дорад. мошин мега тоза ай соҳиб шуд яъне ки мошин хариб дасти як одам нагаштаги ай. мошин дар ноҳияи ёвон айни ҳол нархаш 13000 сомон ки бозам яъне ки муомила ва савдо мекунад мега соҳиб шуд кадоме ки мехарад дар ноҳияи ёвон. маърамат мошинчаро айдаст метавонед ки савдо када гирен рақамошон дар поёни видео. мошини фуруши навбати аст бардорон Opel Astra G аст ки дар кузофи караван соли бароишаш 1999 сола ки сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад абиё мотораш як 6 литри простой мега соҳиб шуд. коробкаш механика аст мошина мега состоянаш беҳтарин 4 та балонаи 80 4 та дискаҳои худаш радной магнитофон салон тоза задаги пуштагӣ надорад мега состоянаш беҳтарин ай. мошин дар шаҳри Хучанди Бостони айни ҳол нархаш 37400 сомон мега соҳиб шуд яъне ки камтар дигам арзон мекунад мега соҳиб шуд. ҳамихе ин нарха соҳиб шуд худшон мондаги аст 37400 сомон ки намихе нархи ровна соҳиб шуд гуфтаги аст яъне ки бо муомила ҳам дорад.
кадом дӯстоне ки аз шаҳри Хучанд агар харидатонанд ё ки рафтатонанд ина марамат мошинча хуб аст, яъне ки хеле нархҳодам ёфтан қина метавонед ки қалтишон савдо карда харед. Мошин мега тоза чанд қа мега дасти як одам нагаштага соҳибшон. рақамошон аст марамат маълумоти пурраша аз амин рақамҳо метавонед гирифта вақтон бо муомила кунед. мошини фурӯши навбатии мо дӯстон аст Daewoo ласети аст ки соли бароишаш 2008 солае. хоб сӯзчориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём моторош 1.8 литр мега соҳибшон. коробкаш автомат аст ки мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад, мега салон тоза, мега концерн электропакет, ҳамаш чизои радноя, диска писка, ҳамаш қоидави нашуд танировка, ягон чӣ гуфтагӣ нест, ки ҳамаш қадагия мега 100%. мошин дар шаҳри Душанбе аст. нархаш 36000 сомония ки бо арзон ам мекунад. мега вариантҳои алиши ам аст. ба ягон Opel Astra мега айсоли 2000 боло боша, мега болоиш яъне ки пулай мега маҳсулият мекунем. яъне ки Astra соли 2000 боло боша, мега вариантҳои алиши ҳастай. раднои краскаш ҳама чизош кор мекунад. мега соҳибшон мошинча мега 100% номерашам номери зур аст. ба кадом бардоне ки хали Daewoo ласити дар кора марамат рақамошон дар поини видео метавонед ки бештар маълумот пурраша аз амин рақамҳо гиред. фақат аз шумо хоҳиш ки лайкотона мондан гиред. агар ки шумо ҳам дошта бошед мошини фурӯшӣ роҳӣ кунед, албатта рекламада мемонед. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон Daewoo Nexia аст ки свети сафедаш соли бароишаш 1995 сола сӯзишориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём моторош 1.6 литри простоя мега соҳибшон. коробкаш механикай. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно мега мефурӯшем. мошин 4 та балонаш мега миёнаи простоя мега раднои краска аст. салонаш ам нормалния, яъне ки хадавой дар ҳолати кория. маълумот рости ки маълумоташ бисёр нест баъдон кадомтон агар мехаред маълумотша аз худашон мегиред. мошин дар ноҳияи ҷалодини балхи румӣ қарор дорад, яъне ки тарафи чапайф мешавад, тарафи аз Қурған болотараф, тарафи Колхозобод. нархаш 8500 сомония ки камтар дига муомила мекунад. мега дар назди капоти мошин, яъне ки Nexia беҳад бад арзон баъдон. кадомтон агар Nexia хар бошед марамат вариантҳои хуб аст. метавонед ки мошина рафта ай пеш бинед ва савдо карда гиред. мега беҳуда мега занг надара мега соҳибшон. хайхтон бинед баъдон марҳамат рақамошон мондагия маълумоти пурра аз амин рақамҳо поён буда. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон бояд тега аст Daewoo Nexia аст ки свети радноиш аст. соли бароишаш 1995 сола сӯзчориш бензин газ дорад кор мекунад. объём моторош 1.6 литри простоя мега сайстани мошин мега беҳтаринай. коробкаш механикай. мошин 100%. 4 та диска, 4 та балони қариб ки 70% 60% мега сайстаниш хубай. электропакет, салон тоза, чихол, магнитофон ҳамаш кор мекунад. яъне ки раднои краска мега ман ин раднои мисол краскаш яъне ки мокри асфалта чихела намеро бардо хайхтон бо хулоса кунен. мошин дар шаҳри Душанбе мега нархаш 15000 сомония мега кадоме ки мехарад мега бо арзон мекунем. срочно мега сум дар кора тоқа сум. варианти алиши надорад мега тоқа вариантҳои сум кадоме ки наличи мехарад мега арзон муомила мекунем. рақамошон дар поини видео аст баъдон кадомтон агар харед марамат дига маълумоти пурраша аз амин рақамҳо поёмда гиред. шумо агар ҳам хали мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, магазин чизе ки барои фурӯш доред роҳӣ кунед, реклама да мемонем. ин буд 12 мошини фурӯши ки мо пешкаш кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.